Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Дар ин видеои мазкур шумо метавонед шакли пурраи хислатҳои шифобахш ва бо кадом тарз истеъмол кардани чормағз маълумот дошта бошед. ҳамаи ин гуфтаҳо аз китоби канзи шифо гирифта шудааст. Агар видеои тайёркардаи ман ба шумо писанд ояд, дугмачаи класс ва подписатсаро пахш карданро фаромӯш насозед. Барои ман бисёр муҳим мебошад. Агар ягон савол ё пешниҳод дошта бошед, дар комментария бинависед. Дар оянда боз ин гуна роликҳо дар бораи меваҳо ва сабзавотҳое ки барои саломатии шумо чӣ фоида дорад ва бо кадом тарз истеъмол карданашро пешкашатон мегардонем. чормағз ин самари дарахтест ки маълум мебошад. мизоҷи самари чормағз тар ки расида бошад, гармӣ ва хушкиаш камтар аст. баъди хушк шудан гармӣ ва хушкиаш зиёд мегардад ва рутубаташ мекохад. мизоҷи чормағз хушк ва дар дараҷаи дуюм гарм ва дар дараҷаи якум хушк аст. хислатҳои шифобахши он: хӯрданаш ғизои бисёр сабук аст, дарунро милоим мекунад, ахлоти ғализро таҳлил медиҳад, қуввати боҳ мебахшад, бидуни ҳазм дафъ шудани ғизоро меъда ислоҳ менамояд ва манъ месозад. узвҳои раисаро ки иборат аз дил, майна, ҷигар, меъда, хояҳо ва гурда мебошанд, қавӣ мегардонад. ҳамаи панҷ ҳисси ботиниро ки марказаш дар майна аст, қувват мебахшад. хусусан дар мавизи бедона ва анҷири зард бихӯранд, ин феълаш бештар зоҳир мегардад. пиронро бисёр форам ва мувофиқ аст. мағзи чормағзро бо анҷир якҷо кӯфта аз он 45 грамм бихӯранд, даруни сахтгаштаро мулоим мекунад. агар хушкиашро танҳо бо дили наҳор бихӯранд, қайро осон мекунад. чормағзро бо пӯсташ бирён карда баъд мағзашро бихӯранд, барои сурфа аз ҳавои хунук ба ҳам расида бошад даво мегардад. чормағзро бо анҷир ва судоб бихӯранд, газанди заҳрҳоро мешиканад. хоҳ пеш аз заҳролуд шудан бихӯранд, хоҳ баъд аз он. мағзи чормағзро бихӯранд, дарди рӯдаҳоро сокин мекунад ва захми рӯдаҳоро шифо мебахшад. мағзи чормағзро маҳин кӯфта муттасил ба чашм гузошта банданд, барои ҷӯшиши хоришнок, шилпуқӣ ва обоварии чашм даво мешавад. чормағзро сӯхта, мағзи онро кӯфта занҳо аз так бардоранд, ҳайзи беҷоравандаи онҳоро манъ мекунад. агар онро бо асал, намак ва пиёз сиришта гузошта банданд, газидани саги девонаро нафъ дорад. чун мағзи чормағзро бо зираи сиёҳ маҳин соида бо асал сиришта ва бар сар ва бадани бемории фолиҷ, яъне шал шудани нимаи бадан ба дарозӣ, рӯяш качшуда, гирифторони дардҳои буғумҳои аз сардӣ ба амал омада, табҳои хунуки балғамии кӯҳна дошта, бимоланду дар ҳаммом ё дар офтоб ва дар хонаи гарме ба палоси гарме ба ҳамон тарафи мухолифи иллати фолиҷ ва барҷамонда ва инчунин дигар беморӣ бошанд, ба пушт бихобанду дар кӯрпаи серпахта худро бипечонанду то хуб арақ омадан сабр кунанд. баъд баданро бо матои хушк пок карда аз зери он бароянд. бадани худро аз расидани ҳавои хунук эҳтиёт кунанд. оби сард нанӯшанд. дар як ё ду дафъа аз беморӣ наҷот меёбанд. ва агар дар ҳаммом ин кор ба амал оварда шавад, луч шуда ба хонаи гарм раванд ва давои мазкур гарм карда ба сар тамоми бадан бимоланд. дар иллатҳои фолиҷ ва качшудани рӯ ба тарафи мухолифи иллат бихобанду он миқдор сабр кунанд ки хуб арақ ояд. баъд бадани худро пок карда обро мутлақан истеъмол кунанд ва бароянд ва аз ҳавои берун худро нигоҳ доранд. сиҳат меёбанд. тару тозаи онро кӯфта гузошта банданд, доғи аз зарба ба амал омадаро нест мекунад. агар бимоланд, доғи кунҷидакро дафъ месозад ва кашида шудани мушаки рӯйро ба ислоҳ меоварад. мағзи чормағзро ҳангоми дили наҳор будан хоида бимоланд, шукуфаи пӯстро дар кӯдакон ва варамии савдовиро ки захм шуда бошанд шифо мебахшад. мағзи кӯҳнашудаи онро ҳангоми дили наҳор будан хоида ба обравии муттасили чашм, ғонағариё яъне гангрена, ҷарма яъне карбункул, шукуфаи пӯсти кӯдакон, печиши асаб, ҷингак шудани узв ва рагкашии пойҳо ки аз хушкӣ ва сардӣ ба сар зада бошад, инчунин ба гирдак мӯи сари рехта, сар ва риш ба варамии пиздон бимоланд, ҳамаи онҳоро сиҳат мебахшад.
мағзи кӯҳнаи онро сӯхта бо зифт яъне катрон сиришта бимоланд, решаҳои сарро дафт месозад. мағзи чормағзро бисёр бихӯранд, кирми кадудонаи яъне солитиёрӣ шикамро ихроҷ мекунад ва ғадудҳои бодомшакли ҳалқумро варам мекунонад. дар даҳон ҷӯшишҳоро ба амал меоварад. хусусан ин ҳодисот дар одамони гармиҷоз бештар рӯй медиҳад, зеро ки ба гармиҷозон зарар дорад. бинобар ҳамин баъди онро хӯрдан бояд даҳонро хуб бишӯянд ва анори майхушро бимакканд ва сиканҷабин яъне сиркоасал бихӯранд. ин зарараш ислоҳ мешавад. агар тими таъми мағзи чормағз талх ва манфур гашта бошад, хӯрдани он ҷоиз нест, зеро вай дар он ҳолат ба заҳр табдил меёбад ва агар ин навашро хӯрда бошанд, илоҷ қай кардан аст ва чизҳои туруш хӯрдан аст. мағзи чормағзи солимро бо асал мураббо карда бихӯранд, гурдаро фарбе мекунад. модоме ки гурда фарбе гардад, он қавӣ мешавад ва ба он санг пайдо намешавад ва инчунин қуввати мардӣ ба зарба мегардад. хӯрдани мураббои он дарунро мулоим мекунад ва кӯрӯдаро пурқувват месозад. мағзи чормағзро як шабонарӯз дар сирко тар карда баъд бихӯранд, барои меъдаҳои заиф дармонда мешавад. шилми хушки чормағзро оз карда бипошанд, захмҳои бадфиолро яъне боурусӣ мешавад, злокачественни язваро шифо мебахшад. усораи пӯсти сабзи беруни чормағз яъне бо оби пӯсти берунии чормағзро дар офтоб ғафс гардонида, баъд бо оби анор якҷо ҷӯшонида ғафс гардонида бошад, барои варами мушакҳои халқ давои аҷибест. пӯсти сабзи чормағзро дар об ҷӯшонида ба он даҳонро чайхонанд ва рамҳои милки дандонро таҳлил медиҳад ва дандонҳоро мустаҳкам мегардонад. пӯчоқи хушки чормағзро маҳин кӯфта дар ҷароҳатҳо бипошанд, онҳоро хушк мекунад, хунравиро манъ мекунад. инчунин чакмезакро ки аз сустии мушакҳои пешобгузар ба амал омада бошанд, сиҳат мебахшад. ин ордакро бо шароб хамир карда занҳо аз так бардоранд, хунравии бачадонро манъ мегардонад. чун аз 13 то 25 грамми пӯсти решаи чормағзро дар як нӯшидани об ҷӯшонида, он обро баъд аз пур гаштани меъда аз хӯрок бар болояш бинӯшанд, хай меоварад. бо ин восита охлоти часпаки бисёрро дафт месозад. чун пӯсти беруни чормағз дар ҳолати тару тозагиаш бикӯбанд ва бар он рими оҳанро оз карда бипошанду ҳар рӯз ба ҳам зананд ва бикованд, ин барои мӯйро сиёҳ кардан ранги неку ва бардавом мегардонад. инчунин чун бо рими оҳан кӯфтагӣ ва сирко биҷӯшонанд, то як ҳафта дар офтоб гузоранд, ҳар рӯз ба ҳам мезада бошанд, пас мӯйро ранг кунанд, дар ин қавитар аст аз аввала. пӯсти сабзи самараи чормағзро ба шукуфаҳои пӯст ва забӯсаки сар бимоланд, фоида мекунанд. агар инро ба дандон бимоланд, милки дандонро сахт мекунад ва худи дандонро мустаҳкам мегардонад. пӯсти тари решаи чормағзро дар ҳар 5 рӯз як маротиба ба дандон бимоланд, мағзи сарро аз моддаҳои бегона пок месозад. оби баргашро нимгарм дар гӯшт чахонанд, онро аз чирк пок месозад. оби пӯчоқи сабзу тозаи чормағзро дар зарфе бо асал якҷо ғафс шудан ҷӯшонида баъд бимоланд, барои дарди шадиди гулӯ ки аз ҷамъ шудани хун дар он ҷо ҳодис шуда бошад, ҷӯшиши яъне пухтани даҳан, хунравии бехи дандон ва ба сустии дандонҳо дору мебошад. дар ин хислат давои бемисл аст. пӯсти сабзи тару тозаи самараи чормағзро бо ҳамвазни он барги ҳино кӯфта бимоланд, назлаҳои аз сар фурояндаро манъ мекунад. дарди сари кӯҳна, дарди нимсар, фолиҷ ва дигар дардҳои аз сардӣ ҳодисшаванда монанди ниқрис яъне подагра ва ғайраро шифо мебахшад. пӯслоқи хушки дарахти чормағзро бо сӯҳон тарош карда, баъд онро ба сирко хамир карда бимоланд, рӯйро сурх мегардонад. дар фасли хазонрӯзӣ мовзӯро дар равғани зайтун то сиёҳ шудан биҷӯшонанд, баъд соф намуда дар шишаи рехта бехи дарахти чормағз кушода, решаашро аз он бароварда, сарашро бурида партофта, нӯги он решаҳо дар даруни шиша дароранд, ба ҳадде ки дар равған бошаду ба таги шиша нарасад. сони атрофи даҳани онро хуб маҳкам кунанд, аз нав хопӯш намоянд, ҳамон тавр гузоранд то замоне ки он дарахт ба самар ояд. пас шишаро аз ин ҷо бароварда дар он шиша чизи сиёҳ монанди сиёҳӣ ҳаттотӣ хоҳад буд. он ранги бисёр неку аст ва муддатҳои дароз асари он боқӣ мемонад. инро эҳтиёҷ ба мӯй молидан нест, балки фақат шонаро дар он тар сохта бар мӯй кашидан кофӣ мебошад, ки мӯйро сиёҳ гардонад. ин асрори тибби қадим аст.
این رنگ رو پیش از برآمدن موی در حمام بر هر دو خواه‌ها بمالند مانع رویدن موی سفید می‌گردد. موافق بعضی قول‌ها در سایه درخت چهارمغز بخوابند بدن را لاغر می‌گرداند و دیوانه خوشبو داده در زیر درخت آن بخوابند هوشیار می‌شود. چون می‌خواهند که مغز چهارمغز را از پوستی نصف آن مغز جدا نمایند در آرد انداخته در ظرف اندک بریان کنند و بعد از آن بعد با دست بمالند پوستی آن جدا می‌گردد. روغنی از این گونه مغز گرفته شده را در خصلت مانند مغز کهنه آن است. اگر در روغنی این هر روز 10 از 5 گرم تا یک هفته بیاشامند درد سونی را دفع می‌کند. این روغن برای آدمان سرمجاز و بیماری‌های از خنکی پیدا شده فایده می‌بخشد. این روغن را بمالند برای ریشه‌های خورنده، ناسورهای چشم ملایم کردن عصب‌های تسکین دادن دردها از خنکی به عمل آمده دفع گردانیدن شکوفه پوست و رویانیدن موی و به جای‌های گرده موی ریخته سر و ریش دوا می‌بخشد. اگر این را در بینی بریزند کج شدن موی روی، کج شدن روی فالج و جنگک شدن عضوها را نفع دارد.